салом алейкум бардорани азизи гиромӣ, мо мехоҳем баъди шумо як ширкатеро тавсия бидиҳем ки барои мусофиркашӣ машғул аст. Ширкати Роҳи Сафед мебошад. Ин ширкат зиёда аз 10 сол мебошад ки бо мусофиркашӣ машғул ҳастанд, ба граница пересечени граница мераванд. Бародармон акаи Шоназар. Салом алейкум акаҷон. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ бародаро. Номи ман Шоназар, ширкати мо Роҳи Сафед. Мо зиёда аз 10 сол шуд ки дар ҳамин соҳа кор кардем. Ина ҳозираш ба ҳамин ду мошин насиб худо хоҳад бо вақтҳои оянда да бо як мошини дигар, мошини беҳтарин мошин дорем. Иншоалло ки агар ки одам ки зиёдтар шавад, ин мошинамон насиб худо хоҳад ва ин мошинам дар роҳ мебурорем. Агар ки ба оилави одамо бошанд, мисол падар, модар, фарзандо қатъи ин мошин қатъи иншоалло дар ин мошин мераванд. Агар ягон вайҷ бошад, ин мошинаш қатъи. Мошин ҷои хов дорад, ба навбат хов рафта омадан мегиранд. Ҷои нишасташ 8 нафарай. Ҷои занако духтаро агар ки вай бошад, ҷойшон отдельно. Акаҷон чӣ тавре ки мо дидем дар як навор шумо тифлиҳорам ба граница мебаред ва бо ҷои хоб таъмин мекунед, дуруст аст? Бале, ҳамаш дуруст аст. Мисол мо ҳаме рафтем, модар қатъи фарзандаш буд дар ҷои хоб, ҳамоно худоро шукр соғ саломат рафта омадан беҳтарин маҳқулшон шуданд. Акаҷон ҳастанд бародароне ки масалан ҳуҷҷатҳошон просрочен шудагӣ, онҳо ба метро ё ин ки ба автобус омадан наметавонанд ба назди шумо онҳоро имконияти рафта гирифтан доред аз ҷои зисташон? Бале, ёра мо имконият ҳастай. Ба номер ва рақамҳои мо агар ки занг зананд, ёра ки мисол фаҳмонанд ки документҳошон чӣ хел аст, чӣ хел нест, мо ёра ба ҳадди имкон рафта ай пеши домшон, ай пеши падесшон иншоалло ки мегиремшон. Раҳдам ягон танқисиям надорад. Ира роҳи ҳаллаш ҳастай. Ира мо ба ҳадди имкон чӣ мушкилие ки доранд ба мо агар ки биган, мо ёро мефаҳмонем ки чӣ кор кунад, чӣ хел кунад. Саломат бошем бардорон. Чӣ тавре ки мебинем ана мошин варианти оилавӣ, яъне ки агар шумо оилавӣ бошед, метавонед дар алоҳидагӣ ҳамроҳи аҳли байти худ биравед ба пересечени граница. Мошин бизнес класс, мана мошин комфорт класс, ҳарду мошинҳо кондитсионер доранд, Wi-Fi. Гуфти гапо ки ба қавли тоҷикӣ се вақт авқот, ҷои хоб бепул. Ҳамаш ҳастай. Ҷои хоб, кондитсионер. Ҳозир тамид основно бисёртар ҳамин барои кондитсионер одамо мегӯянд ки мепурсанд, кондитсионер дар кора. Ин кондитсионер алҳамдулиллоҳ худоро шукр ки кондитсионераш нағз кор мекунад. Гармӣ бисёр гармӣ аз ин тараф. Саломат бошед бардор, шумо метавонед наворҳои бештарро дар канали бародармон даромада тамошо кунед, Роҳи Сафед. Дар он ҷо мусофирон отзив мондагӣ, кадоме ки ҳамроҳи якамон рафтагӣ омадагӣ, мисол фикри худро гап мезанад, отзивҳои худро мондагӣ метавонед даромада тамошо бикунед. Дар канали акаи мо Роҳи Сафед ном дорад, обуна шавед. Иншалло акаҷон барои подписчикон ягон тахфиф, ягон скидка ҳаст, не? ҳатман ҳастай. И як мо бигем ба чӣ ки секретш ҳастай. Агар ки вай занг зананд, иншалло ки ира бо мо ба ҳар як одаме ки мусофире ки меравад ба ино мо отдельно мегӯем. Шумо метавонед дар канали акаи Шоназар подписатсия бикунед, обуна шавед ва дар вақти рафтан телефони худро нишон медиҳед ки шумо аниқ, яъне ки подписчики акамон ҳастед. Иншалло ба шумо тахфифи нағз мекунам. Иншалло. Саломат бошед акаҷон.